ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали мо. имрӯз ма барои шумо хостам рецепти булошкаро нишон диҳам. чӣ хел ман тайёр мекунам. чанд бор дар влогом будак парсидан духтаро, барои ҳамин рӯз гуфтам нишон диҳам. ин видеоро ман пеш кардагӣ будам ба забони русӣ. ман хостам ҳамира озвучка карда ба забони тоҷикӣ дар канала бимонам. инҷа дар 500 грамм ширай, 2 тухмай, шакарай, чизе дар кора ман андохтагиам дар таги видео менависам рецептча. кадоми дар корай будроем бинен ба ҳамин рецепт тайёр кунен. ман 2 сол шуд ҳамин рецепт тайёр мекунам. фақат булошкаҳои ман хушрӯ меояд. метавонен дрожжи сухое истифода барен, метавонен дрожжи живое истифода барен. ҳамон дрожжое ки ранги хамир турошанд ман ҳамо андохтам 5 грамм. хамирша оста оста орча андохта хушрӯ карда мешӯрем. хамирша ин дрожжи вай боша, агар дарав мераса, дрожжи свежи боша, амин вайда расидагии хамиртурош дарав мераса, 15-20 минут меиста, хамир мондан мекуна дарав. намехел хамира вай мекунем, булоша килонка мепӯшем, мемонем иста. камтар овозои ма бо гирифтагия бахшиш. гармида чизи хунук нахӯрӣ намешава. чизи хунук хӯрӣ саломатида залал дора. ҳамихе ҳаво гарм шидагиай. ина хамира бинен чӣ хел дам кард, ҳайкосаомон буромад. чӣ хеле ки худ монда маъқула, ҳамихе мегирем вай мекунем. аформ мекунем, гӯем булочкаомона. ҳаво 38 градус гарм шидагиай. гӯем беҳад гарми бад намешава ба пиши ин хонаҳои бурусида зиндагӣ карда намешава бе кондитсионер. оли якон намедонам, ба фикрам ки якта кондитсионер гирифтан дар кор. баъди обед ҳамихе гарм мешава. бо агар ягом чӣ кухни дама пазам авқот кунам, ягом нон пазам, тамом ҳама хонаҳо гарм мешава. дигар гӯем хонада истода намешава. баъд соатҳои 1-и шав салқин мешава хонаҳо. ҳамихе булошкаҳоя вай мекунем. чӣ хеле ки маъқулай, гӯем гилча мемонем, чӣ кор мекунем. ман фақат ҳамхеле мекунам булошкаҳома бисёр вақт. гӯем пеш очамшон кати ҳамихе мекардем. ҳами як намуд мада маъқулай. аввал ҳами хеле мекунам фақат. вақти печондем мондем боло листа, ҳатман мемонем 30 дақиқа дам гира. болоша мепӯшем меиста 30 дақиқа дам гира ки вай варам куна, гӯем иста хушрӯ. баъд булошкаҳои мо хушрӯ меояд. сразу агар андозем сахти чӣ меояда, безел меояд. идиём листа ози иншам ҳамихе ранги пештара вай мекунем. чӣ хеле ки маъқул мона ҳамихе аформ мекунем. агар начинка боша субушони молоко варёниш сахтака ҳамихеле агар андозем беҳад нағз мешава. ма дар хона надоштам, ҳамихе гӯем булочкаҳои гӯем бе ягом начинка кардам. ё шумо печондан мегирем, вайш дам мегира. то ёро печондана, баъд вая тухм карда вай мемонем. дар ҳарорати паст мемонем булочкаро. барои булочка дарав мепаза, болош сирх мешавад, дарав такш вай мешавад, дурмуш мумкин хун биёяд. барои ҳамин ҳарорати паст ҳаракат кунем. дар 170-160 ман 150 мешава мемонам. барои духовкаи ма вайш беҳад баландай, ҳарораташ беҳад баландай месӯзад дарав.
ҳамихе метавонем ки вайкунен ба друнушта начинкаи монда тоутин гӯем вариантҳо бисёрай дар интернет бисёр гӯем аяк хамир чанд намуд мекунанд. ма ки ҷада штатив надоштам гӯем нишон дода натонистам. фақат ростига ма худам як намудча мекунам халос. дигар хелашо қамаққул нестай мада. ҳама осонакай. жгутик мекунӣ я дигарашта мепечонӣ тамом. ина бинен духтаро чӣ хел баҳшидагия. дам кардагия булочко хомӯш мешакем баъд кунжут мекунем. кунжута кадоме нағз мебинам метавона истифода бара. шавҳари ма уқа нағз намебина. ҳама ба қидмо нағз мебинем қати кӯдако. барои ҳамин ма кардам. кунжути сиёҳ боша боба зебтарай. ма сиёҳша надоштам он вақт. тоқа сафедиша гирифтагӣ будам. магазинои майдачада нестайда. магазинои магнит монетка ин магазинода кунжути сиёҳ наёфтам. магазини ай ҷои вай гирифтагим. оли кунжути сиёҳа ай база гирифтагиам. хали 100 грамм мефурӯшанд. ҳамҷа гирифтагиам. кунжути сиёҳаш бо ба мазатарай. ҳам ба зебай ҳам ба мазаҳай. метавонен ҳардуша аралаш карда кунем бо ба маза мешава. сиёҳу сафедша. инами да ҳарорати 150 пухтам ма булочкоя я 15-20 дақиқа фақат нигоҳ карда меистем ки насӯза бо. ай ма аввал таҳда мемонам баъд болода мемонам. ҳам хеле пухтам шона. ҳамихе булочкои хушрӯ мулоим меоя. метавонем ки бисёр пазен ранги маву баъд пакетча карда морозилник партоен. ҳар саҳар барои субҳона гӯем 4-5 гирифта вақти намоз мемонӣ то вақти субҳоная вай мешава. размарозит мешава на пухтагӣ боин мешава. ҳамихе мекунам фақат бисёр булочка мепазам баъд вай мекунам. морозилник да пакетча мекунам мемонамшон. баъд кае ки гӯем вай дар кор шид мегирем. тайёраки хушрӯ. ин хеле силикони корик хушрӯае ки вапше намечаспа гӯем. беҳад гӯем помощники нағзай да ҳама коро нонпазим дамҳози ҳамора истифода мебарам. булочка пазм чизе пазм ҳамора истифода мебарам. ҳамин силикони корики алента гирифтагӣ будам ма ҳамира. тунукакош ҳастай дара вақти бисёр ки шӯӣ вай кунӣ мумкин медара. мағозша гирифтагиам. барои ҳамо гӯем чанд қашид намедонам мера даҷи 2 сол шид надарида гӯем да ғавси хушрӯ яхе истодай. инамихе булочкои мо тайёр шид духтаро. набинед чӣ хел мулоима ки хушрӯ омада. ҳатман ҳамин рецепта тайёр кунед. ман ҳамаша менависам чӣ дар кора ма чӣ андохтам чанд қа андохтам дар таи видео менависам. ҳамҷа нигоҳ карда тайёр кунен. надием листи мо ҳам тайёр шид. ҳамин ним литр шид бисёр мешава гӯем да. 2 листи калон шид. я листша метавонӣ ки хурда вай кунӣ я листи дигарша заморозит кунӣ барои дигар рӯзо. атаги хеиста мумкин ки сахт шава. вақти заморозит мекунӣ яхе хушрӯ меиста. хай дӯстони азиз фикрҳои худо дар комментария нависед. то видеоҳои оянда сарбаланду хонобод бошед.